Ина бародаро гови алай российский нархша 33 000 сомонӣ мега. 20 литр шир ҳозирашда дора. Дар Рамазон то 30 литра меҷӯшидаш. И чандум гусалаш боша, ака? Дуюм гусалаша ё? Не, ғанаҷине, дуюм гусалаша, бародаро, 33 000 сомониш мега. Нархаш 33 000 сомонӣ. И бозор аз ягон чика аст ё не оли? Оли чикаги неста, не? Нав овардагишан. Нав овардагишан. И чикаги нест, бародаро. Лекин нархша 33 000 мега, дар як рӯз ҳозираш да 20 литр шир дорад, дар Рамазон то 30 литра меҷӯшидаш. Бақай тоза семетал 30 000 сомониш мега, бо савдо мешава. Бақай семетал 30 000 сомонӣ. Бародаро, такай покистонӣ 10 000 сомонӣ нархаш. Такай покистонӣ 10 000 сомонӣ. Бозор ягон чӣ кард? 7000, 8000 бозор кайс аст, бародаро, дақиқа додагиш. И чандай? Қушқора ё? Қушқора 3000 сомонӣ мега. Ёши, яка? Ёша 1000 сомонӣ. Нарх наво. Бизи покистонӣ. 10 000 сомонӣ. И дугунака, ака? Чандай? 1800. Ина, бизи дугуник 1800 сомонӣ. Бозор ягон чӣ кард? Чанд чӣ? 1450, 1400. 1400, 1450 бозор кайс ҳасташ. Ду бача. Додагиш нест, дута бозича. Бақача чанд тиш мега, яка? Ака, 25 мега, бо савдо мешавад. 2500. Бозор 18 500, 1800. Ина, бародарон, нарх наво 2500 сомон, айби ака май. Ти девонаи, ти чи, ака? Мол май, ака. 1800 500. О! Ина нарх наво. 25. Бақача. Бош. Акайра чанд мегӯй? Ира 4000, ака. Ина 4000 сомон. Бозор чанд чика? Севни. Бозорда 3500 сомон шикам. Иши, салому алейкум, ака. 3600 сомониш мега. Бозор чанд чикарда? Се боша метавон. 3300 боша мега. Марҳамат. Ғанаҷина ё? Ғанаҷина, бародар. Тағои чанд шид? А тағои чандай? 28. Ғанаҷина ё? 2800 сомониш мега. Ина. Ина и ғанаҷина. 1800 сум бите, биги бира. Ина. Ина. 1800 сум. 1800 сум, ака. На вай очаш. И акам беҳа шерди. Ина. Ма оча бача мехарам, ака, арзон ет мебро мера. Ина. Яга ҳашт бите, ака. Ина. 1800 сум шид. Плес доза плес тамошо ака. Э, Ай дияр. О, Ина мега лайк ҳамчиқи. Ина марамат каси мегире, на 1800 сум бита. Я савдо кесай, туғри нагирифтеса. Мега як шаш Не бите. диёр омад якам. Як шаш бите. Намешава як шаш, ака. Як шаш намешава. Намешава. Яга ҳафт. Яга ҳашт. Яга ҳафт. Яга ҳашт бита бигира бро. Ина. Сок яга ҳафт. Не. Мо мехарем яга. Ила акала. Чанд шид, акаи? Ина яга ҳашт. Ина яга ҳашт. Ҳалмуш. Севни? Ина 3500 сомониш мега. Ай тап. Бозор ягон чӣ кар, ака? Бозор да чанд чӣ? Бозор 3000 чикан, бародаро, додагиш нест. И чанда, яка? 1800 сомон. Ғанаҷин. Бозор ягон чӣ кард? Як. Тағоиҷон, чанд шид? Салому алейкум. Шида. Ина, бародаро. Тағоиё чанди шидаанд? Салому алейкум, чанди шидаанд? Чорним? Ира чорним мега. Қачай 4500 сомониш мега. Иша чи, яка? Иша севним. Не, не, не. Ина бародаро ғанаҷин чандш мегӯй ака? 3000 мегӯй. 3000 сомонӣ ғанаҷин ёш. Бозор чандш кард? Бозор 26 кард. Бозорда 2600 сомониш канд, додагиш нест. Ғанаҷин ёш ай бародаро. Акаҷон чанд мегӯира? Салом алейкум. Не бақачара 3500 сомонӣ мега. Иша чи ака? Иш ғанаҷина 2700. 28 2800. Иша 2800. Нархи наво. Ина бародаро гови ҷӯшо диюм гусалаша ғанаҷина кая? Ғанаҷина бародаро. Бо боғизай. Қапша кашмо диёрам. Чанд меге нархша? Нархиш 28000 сомонӣ. 28000 сомонӣ бо савдо. Бозор ягон чӣ кард? Ҳеҷ карги нест, ака, бо боғизай. Шир чанд қай дошта боша? На камай 8, на зиёда 13 14. Ай 8 боло ай. Ай 8 боло то 12 13 литра меҷӯшиш. Диюм гусалаша я? Диюм гусала сеюмаш дар шикамаш. Ина бародаро гови ҷӯшо. 13000 сомониш мега. 11900 додагиш нест ба қайси сафеди зор. 11900 сомонӣ надодагиш ай. 13000 сомониш мега. Ишқхӯраиш мода 1300 сомонӣ нархаш. 1300 сомонӣ. Бозор ягон чӣ кара? Ҳардиша? Ҳардиша то 2000 сомона кард, додагиш нест. 1000 сомонӣ. Акай чанд ай? 1700 сомонаш мега. Мода гӯсфанд 1700 сомон. Чанд ай ака? 1100. Қишқора я? 1100 сомонаш мега қишқора. Иш чи ака? 550. 550 сомон мега қишқора 1100 сомон. Тағои бақара чанд меге? Салом алейкум. 4000. 4000 сомониш мега бақара. Бозор ягон чӣ кард? Чанд? 3200 сомон бозор пурсидааст. Дақиқа додагиш нест. Иша чи ака? Ишам 4000 ая? Ишам 4000. Иша бозор чанд? Иша 3300 сомон бозор пурсидааст. Дақиқа додагиш нест. Акаҷон чанд аи? Салом алейкум. 5. Бақача ая? Ғанаҷина 5000 сомонӣ мега ғанаҷина. Бозор ягон чӣ кард? Бозорда 4500 сомонӣ шиканд. Дақиқа додагиш нест. Тағои салом алейкум. Чанд аи? 4. Бақача ая? Ғанаҷина 4000 сомониш мега. Бозор чанд шикар ака? 3500 3600 бозор прайс асташ. Дақиқа додагиш нест. Ишам боша ака? Ҳамқа ая? Ишам нархи ҳамяй бародаро. Барои ютуб ака. Ина бародаро гови ҷӯшо ба қачаш 16000 сомониш мега. И гов бо бағиза я? Гов бо бағиза. И чандум гусалаш боша? Чорум ая? Чорум гусалаша. Хича тоқа ба қаша пурсидасан 10000 сомониш мега. И шир чанд қай дора ака? 5 та сар бега. Сар бега. Дута сар, сета бега. Я рӯзда 5 литр шир меҷӯшанаш. Ҷӯшо. И бозор ягон чӣ кард? Ҳеҷ кард нестан оле. Ин барачо. Иё чандиян ака? Чандиян? Тағои чандиян? Ина барачора 900 сомонӣ мега. Нара модан ака? Ҳамаш модан. Ҳамаш модан? Ҳамаш модан 900 сомонӣ шу мега. Акай майдо чандиян? Инеми. Чанд мег? Бача майда. 500. 500 сомонӣ. Иш ака? 6.5. 650 сомон. Гап зан. Чанд метри? Не, гуфта нархи навора бифаҳмем ака. Бародару нарх наво 900 сум, 500 сум, 600 сум ҳар намуд ина. И кално чандия нака? 800 сомонӣ шумега. Ира чанд гуфти яка? 4000? Ғнаҷина ё? Не, я гуфта нарх наворо бифаҳмем ака. Очабача чандай? Ҳар шаби мамлакат гови хидмат. Чандай? 9 ҳар шаб. Ҳар диша 9000 сомонӣ мега очабача. Ҳар диша не, рост мегӯ, рост мегӯ. Гов қимат ҳоз ҳамин сумадам дидам нарх навора. Рост мегӯ, рост. 9000 сомониш мега ина очабача. Тағои чанда? 5000 сомонӣ. Бақача ё? Наҷина. Карпуч. Фаҳмо, фаҳмо. Ина бародаро гови ҷӯшоб беҳад гови ширтея. Ғунаҷина гусалаш. Гови қирғизия ё? Гови қирғизия дар як рӯз 20 литр шир дора. Чанд мегӯ нарха? 24000 сомония, 20 литр дар як рӯз шир дора. Гови ҷӯшоб. И чандум гусалаш боша? Чорум гусалаша ина бародаро худтон бинед. Бозор ягон чӣ кард? 19 таш кана? Бозорда 19000 сомониш кайсан бародаро дақиқа додагиш нест. Дар як рӯз 20 литр шир дора. Гусалаш ғанаҷинак. Бақа 14000 сомонӣ, бақаи сияҳ 14000 сомонӣ. Иша килоша 30 сомонӣ харидам. Килош 30 сомон. Ина бародаро қушқорои калон калон. Ҳамаш я нарха ё? 3000 сомонӣ шумега. 3000. Бозор агар шукара ка? 2700, 2800 бозор кайс аст шу бародаро дақиқа додагиш нест. Димбош калон калон. 3000 сомонӣ. Ака ё чандиян? Нар дора? Нар дора, нар. Нар. 800 сомонӣ шумега. 700 шукан додагиш нест. Ака ё чандиян? 800 донаш? Ёша, ёша 800 сомонӣ мега. Ина бародарои бақа чанд шумо ака? 4800. 4800 сомонӣ шумега. Бозор чанд шуд? 4100, 4000. Чанд ака? 41, 4100, 4150 бозор кайс асташ дақиқа додагиш нест. Бақача ёш. Тағоҷон е чандай? 2100 сомонӣ гусалаҳа ғнаҷини ёш. 2100 сомон. Бозор чанд чикар? Бозорда 1800 сом пурсидайсан. Дақиқа додагиш нест. Иш чи ака? 3000. Наҷин 3800 сом иш. Бозор агар чӣ кардира? 3300 сомон бозор кардаш, дақиқа додагиш нест. Майл ака раҳмати калон. Ака раҳмати калон. Тағоиҷон чандай? Салом алейкум. Ина 2200 сом. 2200 гусалаи ёш 2200. Бозор агар чӣ кара? 19, 1900, 1800 бозор прайс аст. Дақиқа додагиш нест. Нархи. Раҳмати калон тағои. Ака салом алейкум. Чандаи? Ғанаҷина ё? Ғанаҷина 3200 сомон мега бо савдо мешавад. Не, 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 шуд. Бозор ягон чӣ кард? Бозор 2900 сом. Бозорда 2900 сомониш канд, дақиқа дудагиш. Ғанаҷини ёш. Раҳмат калон ака. Акай бақа чанд шид? Бақара 4000 сомониш мега. Бозор ягон чӣ кард? Бозор чанд чӣ кард? Нав дуромад. Нав дуромад, я? 4000 сомониш мега, бо савдо меша. Нав дуромад. Бақаи швед меган. Барои YouTube ака. Иши ака ҷон? Ҳам 4000, ишам 4000 сомонӣ. YouTube намепартоаки тамошо. Бародаро гови ҷӯшо 25000 сомониш мега, гусалаш ба қачай. Бозорда? Бозорда 18500 сомониш кард, дақиқа дудагиш нест. И чандум гусалаш боша ака? Панҷум. Ба қачаш панҷум ҳай. Ол бағизастак ё не? Не я? Шир чанд қай дошта бошад? Саҳар бегаҳ? Саҳар бегаҳ бародаро 15 литр шир дора. Гови беҳад фасонай. Ба қачаш. Бақай алара 12000 сомонӣ мега. Бозор ягон чӣ кар ака? Бозор ягон чӣ кар? Чанд чӣ кар? Бозорда 11100 сомонӣ шикан. Дақиқа дудагиш нест. 12000 сомониш мега, се сола бухар. Ирак 1100 сом мега. Калона 1100 сом бошад. Сади. Qishda shular Yo'sha 900 сом мега, калонша 1100 сом. Shu qizning o'ziga indamay ketkichi. И Qushqora aka. Ha, Qushqora. Iyam Qushqora, im moda. Ишам. Мо иш мода даси дуташ Qushqor. Ина бародаро. Бақача акай бақара чанд меге? 3800 сомон шида. Бозор ягон чӣ кар ака? 3300 сом гирифтасташ, бо мефурӯшаш. Иши ака? 5000 сомон иш мега ира. Ира бозор ягон чӣ кар ё? 4400, 4500 бозор кайс асташ. Хадо дадиш. Тағоира чанд меге бақара? А дига каса? Тағои чанд ай? 45? Ира 4500 сомон мега хонаҷин ёш. 4500 сом. Тағои бақа чанд шид? 47. Ина бақара 4700 сомон мега. Бозор ягон чӣ кар ака? 42, 43 кай санаш дақиқа дудагиш нест. Қача ёш. Ина бародар. И чанд ши ғанаҷин ака? 4 гуфтесем. 4000 ина гуфтесем. 3 кардан. Бозорда 3300 сомониш канд, дақиқа дудагиш нест. Нархи наво. Хошош ҳам биги ака. Хошош акаш. Тағои чанд ай? Ғанаҷина ё 6000 сомониш мега. Бозор ягон чӣ кар? Ира қатъи ё? Ира бародаро қатъи ғанаҷин, қатъинаи 15000 сомониш канд, дудагиш нест. Се тами ғанаҷина. Ина бародаро нархи наво. Ина бародаро говои бағаз. Чанд ай ҳар душна ака? Якташа? Якташ 17000 сомонӣ ай. Ҳардуш ҳама 17000 я на? Ака? Якташ 17000. Иш 17000. Иш чанд? Иш ҳам 17000 я? Ҳардуш 17000 сомониян бағазан. Маълум ай 6-7 боло ай бародаро. Говой ала 17000 сомонӣ шу мега говой бағаз. Бозор ягон чӣ кар? Ҳеч кар нестам. Бақай калона 25000 сомонӣ мега. Ира бозор ягон чӣ кара ка? Чандиш кайсан? 20500 сомона кайсан бародаро, дақиқа додагиш нест. 25000 сомониш мега, 20500 надодайсан. Ина бародаро бақай калон 15000 сомониш мега. Бозор ягон чӣ кара ка? 1300. Бозорда 13100 сомониш кан. Дақиқа додагиш нест. Нархшон 15000 сомон меган. Инам ё қишқоран 1200 сомонӣ шунида нархоша. Нархоша 1200. Бозор ягон шукара ка? Бозорам ҳар чӣ кадест 1050 1000 сомон. 1000 сом, 1050 сом бозор кайс аст, дақиқа додагиш нест. Қишқорои фарби фарбаи соз 1300 шунида. Ютуб да. Диёр биёя. Як бори шугар. Рай тамом диёрам меой. Раҳмат калон ака. Акаҷон чандиян ё салом алейкум. 1300. 1300 сомонӣ шунида ёшани. Бозор чанд ишкар ака? Ҳар 1100 1150. Не не не. 1100 1150 бозор кайс аст шуда дақиқа додагиш нест. Қишқорон ҳамаша? Ҳамаш қишқор бошанд. Раҳмат калон ака. Акаҷон салом алейкум. Ё чандиян? 1400 сомон. Қишқорон ё 1400 сомонӣ шунида қишқор. Не не. 1400 сомонӣ шунида. Ин бозор чанд ишкор ака? Бозор 12 кеса. Бозорда 1200 сомонӣ шукайсан. Дақиқа додагиш нест. Нархи наво. Ина Фокс сар шуд. Фокси 2021 сар шуд. Салом алейкум. Чандиян ака? 1100 мака 1200 ҳар хел. 1100 1100 1200 ҳар хел нарх. Ё қишқоран ҳамашо? Я мода дора, салиш қишқоран. Ака ё чандиян? 6 600 сом иши? 8 800. Иш ҳамун чандай? Иш 9. Иша 900. Нарх наво. 6 не не та диёр намеё ака. Чандай нархаш? Нархаш инами 41 боша бигира бра. 4100 сомон. Нархаш. Иш чи ака? Иш инами 45 боша бигира бра. Ҷой мешидаги шумо? Ҷой мешидаги шумо 4500 сомон иш мега. Иш чанд? Ира ами 42 боша бигира. Ира чанд ака? Бати буги бра. Ира чанд ака? Ира ами 44 боша буги бра. Ира 4400 сомон боша ҷой мешидаги шумо. Бача ғайр аз ё гам рӯй чина мегам майда. Ина ина диёр. Ака ира чанд меги? Салом алейкум. Ира 5000 меги. 5000. Ғнаҷина ё? Бозор ягон чӣ кара ка? Бозор 4100 сомон кайса. Бозорда 400 шкан додагиш нест. Савдо чӣ хел ака? Савдо систа. Систа. Ака, харидори 5 нефун кардам. Бародаро гову ҷӯшои не бақашабин ранги худаш олбои ачаш бағазай. О ака, чанд шикай ака? 25000 сомонӣ шикай. Бозор ягон чика? 21 таш кана? 25000 мега бозорда 21000 кан. Олибо и гов бағазай бародаро, бақа рафтагиай. Шир чанд қай дошта боша? Шир гуфти? Ҳозираш да 11 литр шир дора бародаро. То чанд тараф ҷӯшидагише? То чанд тараф ҷӯшидагише? Мошалло. Гусала нав мешавад то 23 то 25 литра меҷӯшиш дар як рӯз. Ина бародаро бақа чанд мегӯяд ка? 10,5 ҳазор сомониш мегӯяд. Бозор ягон чӣ кара ка? Нав омадагиай 10,5 ҳазор сомониш мегӯяд, вале чӣ каги нестам бозорда. Барор. Ё ҳамаш қушқора нака? Чандиян? Чандиян? 1,5 ҳазор, 1300. 1300, 1,5 ҳазор, ҳар хела нархошо. 1200? Ёша 1200 мега бо савдо мешаванд. Фарбе фарбе. Тағой иё чандиян? Якними? Ёша 1300 сомонӣ мегаи, калоноша 1500. 1500 ва 1300. Ина сом ҳисоб кайсан хариданиян. Молои фасон фасонам мега ина. Қушқорам ҳамаш. Инами гов савдо шид нав 11600 сомонӣ. Якам гусалаша ғанаҷина 11600 сомонӣ савдо шид. Дар рӯз 5-6 литр шир дода. Якам гусалаш. 11600 сомонӣ савдо шид. Бақа бародаро 20 000 сомониш мега. И бозор ягон чӣ кара ка? Бозор ягон чӣ кара? Чандиш кан? Бозорда 17,5 ҳазор сомониш кан, даиқа додагиш нест. 20 000 сомониш мега. Аспа 20 000 сомонӣ мега. Аспи сафеди фасон 20 000 сомонӣ. И бозор ягон чӣ кара ка? Чӣ карди нестам? Даҳта? 10 000-ош кан. Дақиқа додагиш нест. 20 000 сомониш мега. Номери телефон дори ака? Чанд? Чанд? 412 26 27 ба наса чанд? Ба 93 чанд? 93 қатия бародаро. Занг занед бо савдо мешавад. 20 000 сомониш мега. Чанд сола тақрибан? 9 сола? Аспи 9 сола бародаро. Раҳмати калон. Ина бародаро гови ҷӯшо. Ин ба қачаш 16 000 сомониш мега. Ин бозор ягон чӣ кара ка? Ҳеҷ чӣ карги нестан? Бозорда ҳеҷ чӣ карги нестан. 16 000 сомониш. Э чандум гусалаш боша? Сеюм гусалаш бародаро ба қача. Шир чанд қай дора ака? 8 та дора. Сар бегаҳ? 4 та сар, 4 та бегаҳ. 8 литр шир дар як рӯз. Бародаро гови ҷӯшо 8 литр шир дар як рӯз 16 000 сомонӣ шуд. Бародарои бақара ҷои пул гириша 8500 сомонӣ мега. Ҷои пул гириш 8500. Бозор ягон чӣ кара ка? 84 ка надод. Надодиша? Ҳамсоя ма. 8400 ҳамсояш кагиша додагиш. 8,5 ҷои пул гириша. Қайё шай. Ина бародаро аспа 8000 сомонӣ мега, аспи мода. Ягонта каги аста ё не оли? Якта каги ая? Якта бача каги ая, оли дига ҳеч каги нест. И бозор чанд чӣ кар? Бозорда 6500 сомониш кан, дақиқа додагиш нест бародар. Аспи мода. 934 27 29 76. Ина бародаро аспи мода дар корту буд, занг занед бо савдо мешавад. Ҳашташ гуфтӣ? 8000 сомониш мега, бо савдо мешавад. Марҳамат, ина аспи беҳтарин. Ина бародаро гови ҷӯшо 12000 сомониш мега ира. Бухача, шам бухача. Се рӯза гусалача. Бозор чанд шка? Бозор 10000 10200 сомониш кайсам. Бозор дақиқа дагиш нест. Се рӯза гусала. Чандум гусалаша гуфти яка? Сеюм гусала. Гови ҷӯшо. И шир чанд қай дошта боша ака? 8 дора. Ирам сар бега 8-9 литр шир дора бародарон. Бақа савдоши 11600 сомонӣ. Ҳамия 11600. 11600 сомонӣ нав савдоши. Фақат фарбе. Иша намедонӣ чанд яка? 11600 сом. Ина бародаро аспи майдаҳак 4000 сомониш мега. И бозор ягон чӣ кард? Чандиш кан? 3000 кан. Бозорда 3000 сомониш кан. И чанд моҳҳо набоша? 4 моҳ, 5 моҳ қайё ая? 4 моҳ ай бародаро. 4000 сомониш мега. Бародаро гови ҷӯшой не бақачашай. Чанд шифти ака? 14 та 14000 сомониш мега. Бозор ягон чӣ кард? Бозорда 11000 сомониш кардсан бародаро, дақиқа додагиш нест. И шир чанд қай дошта боша ака? 5-6 литр дар як рӯз шир дора. Гови калони соз бақачаш. Бақара 12000 сомонӣ нархаш. 12000. Бозор ягон чӣ кар ака? Бозорда чандиш кан? Қатъи оташ? 12000 сомонӣ қатъи оташ савдо кан. Маълум бозор чандиш кан. Қай калони соз. Иша 11000 сомонӣ мега. Нархиш 11000 сомонӣ. Ина бародаро аспи нар 6000 сомониш мега. Бозор чанд чика? 4.5. Бозорда 4500 сомониш кан. Намезана? Бозорда 4500 сомониш кан, дақиқа додагиш нест. Аспи нари фасон. Испеки назанади. 6000 сомониш мега. 93 410 77 79. Ина бародаро аспи нар дар кор боша. Зан зане 6000 сомон. 6000 шуфтия? 6000 сомониш мега. Бародаро гови ҷӯшо 16000 сомониш мега. Қача ё ғнаҷи? Ғнаҷина ё? Гусалаш ғнаҷина бародаро 16000 сомониш мега. И бозор ягон чӣ кард? Бозорда чанд шикан? 12.5 кард. 12.5. 12500 сомонӣ бозор. Yana manga nima berasiz? Manga. Yo'q, o'zingiz ayting. To'g'ri kelayotganda. Bir og'iz ayting, bir og'iz ayting. Шир чанд қай дора? Шир 4таги 8 та дора. Саҳар бега 8 литр шир дора бародаро. 14 dan qilmadim. Quloq sol. Man bitta qilaman. Shu ma'lumga. Бақара 12000 сомонӣ мега. Бозор чанд чикар ака ягон чикар? Бозор 10000 сомонӣ шикан додагиш. 12000 сомонӣ нархаш. Я алаша мефма ака? Не, не. Нархаш 12000 сомонӣ. Ина бародаро аспи модара нав харид 5100 сомон. 5100 сомони нав харид. Шол ёш аспи ёшай. Оли ясола, оли ясола 5100 сом харид. Дар кор шава бо мефурӯшем. Дар кор шава бо мефурӯшад. Дига аҷоиба. Бародаро гови ҷӯшо бақачай. Чандиш мегӯ ака? Не, не, савдо кам. Чандиш мегӯ? Чандиш мегӯ? 9,5 ҳазор сомониш мега. Гови хуба яба? Бародаро. Чандам гусалаш боша ака? Акай чандам гусалаш? Сеюм ша ё? Ина сеюм ай гови ёша. 9,5 ҳазор сомониш мега. Бародаро гови ҷушо бақачаи гусалаш. Диюм гусалаш ая? Диюм гусала бародаро. Чандаш мега ака? 10,5 ҳазор сомониш мега. Бозорда 9 ҳазор шкам бародаро, дақиқа гиш нест. Диюм гусала. Бақачаш беҳад мезур. Шир чанд қай дура ака? Ширам 5 литр. Дая рӯза саҳар бега 5 литр шир дора бародаро. Гови ҷушо. Ина бародаро ғанаҷинои семетал 7 ҳазор сомонӣ шу мега. Бо савдо мешаванд. Ҳардуш ғанаҷини семетал 7 ҳазор сомонӣ шу мега. Семетал, ғанаҷини семетал. Бародаро гови ҷушо 9,5 ҳазор сомониш мега. Бақачаё ғанаҷинака? Гусалаш бақача. Бозор ягон шикар? Бозорда 8400 сомон мешкан. Дагиш нест дақиқа. Чандум гусалаш яка? Сеюм гусалаш 9,5 ҳазор сомониш мега. Бозорда 8400 сомон шкан, дагиш нест. Шир чанд қай дора? 4 литр. Саҳар бегаҳа? Саҳар бега 4 литр шир дора бародаро. Бародаро гови аъла, гови бағаз 12 ҳазор сомониш мега. И чанд моҳа бағаз боша ака? 7 моҳа ё? 7 моҳа бағазай 12 ҳазор сомониш мега. Бозор ягон чӣ кар? 10,5 ташкан. Бозорда 10,5 ҳазор сомониш кан, дақиқа дагиш нест. 7 моҳа бағазай бародаро. Гови аъла.